торики ки айда барам бугу номи чӣ бугу бару чӣ айдаму мегарди ту гӯё ки ҷин базе ба ҷину монанди даву механди дару мефурад медонум вақте номи ӯ сад бор такрор мешавад дар як рӯз ҳей дар як калима ними дили ман эмали ман нигосини ман нафаси ман ту буд метиҳанд ту шираи ман ки мегирад ба ки метиҳад ба ки рақимаду ки ахират ки то охира ки гирифтира ту кушти ма мурдум ту гӯшти ма курум ту хости ту дорӣ ма хостум надорум касе да касе насиб мешавад касе орзу касе ба дард бас ки ту мард мегану мард нӯша гирифту кадакузар баъди ҷудоӣ мекунад кори бад да падар лаънат ба модар заҳмат ба умед калон кардан гуле ки дар ухи худ зад ма хотири орзуҳум як ба як задам ба дард буги ту барда бугу ду чандта марда ману марду майла калити дилта ёфтум ахир дар дасти кур дуруға механди лекуби чашмраи дур мо мехом нахоҳи чизе ки мехоҳау нафс кадом рӯз мешай сер эба ки белаус қадами наораи нав баку фикра ту буди мая зита ту кушти ма мурдум ту гӯшти ма курум ту хости ту дорӣ ма хостум надорум